аминаи доирасоз аз касби падар ҳеҷ дил канда наметавонад. зимни наворбардорӣ ҳуҷраҳои хонааш пур аз таблаку дафҳои тайёру нимтайёр оро ёфта буду ӯ худ бо ҳамсару фарзандонаш яке ширшила мечаспонду дигаре давраро ранг мекард ва худаш пӯсти коркардашударо ба рӯи давра бо як ихлоси баланд мекашид. хулас ҳама ба кори банд буданд, ҳатто духтарчаи хурдсолаш. вақте ки хурдем падарам доираро соз мекарданд. хай мо бо ҳаме ороиша медодем, шилошаш, шипилкоша, миноша, мо ҳалқачаоша хумон мекардем. пӯстшам падарам тоза мекард, мо хумонам мекашидем. баъде ки вақти вақт қоқ мешид, мо интизор мешидем ку бидем ки чӣ хеле омадаям, овоз дора ё надора, дигар чӣ хеле овозаш ба ёдам ҳаст. бо якумин бор тавлак, вақте ки дар рӯи ҳавлии қолаби тавлак дар амаким тавлак мерехтам, як мафтума мекушомаш, кушодам ки шикаст. ушам да ёдам ҳаст. хай бисёр кӯдакимон хай бози бисёртар месозем. аз байни фарзанду духтарчам амина касби маро мекунад, абдуқодир бачам усто абдуқодир аст, хоб далер навасом ҳастанд, хай бу додаром ҳастанд, усто тавар ҳастанд, хати мо кор мекунанд. хай мо мақсад дорем ки як корхонаи хуб ташкил кунем, оянда ҳами кормонро пеш барем. мара дугоно меган, хештабор меган ки мехоҳам доира соз кардама. мегӯм ки ман нағз мегӯм, агар ман як рӯз доира соз накунам наметавонам, бо мерам мекунам доирара соз. душвор нест дар ман. хай кори меҳнати заҳмати бисёра мекашад, ки мада ки кори ман нағз ки мебинам ҳамин кор дар чиз завқ ки дорам, душворӣ наметавонам. ғайр аз он ки дар муассиса таҳсил менамоям ё ки ба дигар корҳо машғул ҳастам, аммо бидуни ин ҳунарам зиндагӣ карда наметавонам. чунин ҳиссиёт дорам, яъне нисбати касбам. худам дақиқ несте месозам, не ки дигар касо ба гардан намегирам. дар хонаи мо 6 касем, мо 2 кас фақат ҳамин ҳунара мекунем, тамом, дигарош намекунам. дигар кор хай бо бародарам мошин таъмир мекунад, мо бародари дигарам бо ронанда. ба қавли ҳамсари ӯ ҷамшед ки доиранавоз аст, маҳз ҳамин ҳунар сабаб шуд ки онҳо бо ҳам меҳр бастанд. дар айёми наврасӣ рӯзе тавли ҷамшед корношоя мешаваду барои таъмир ба назди падари амина усто абдусамад хирматов меояд ва ниҳоят кори ин бонуи ҳунарманд ӯро дар айрат гузошт. вақте ки дара задан, ман кушодам дара. ма дара кушодам, гуфт хонаи устоам е? гуфтам ҳо, тавлак ма овардагим, падарам дар хона набуд, додарам буд. ҳозир гуфтам хай ма додарама фарёд кунам, қодира фарёд кардам, гирифтан тавлакшон рафтам. баъди ҳамун вай омада дар дили худшон ҷо кардам, чӣ хеле ки хай намедонам. баъди ҳамин баъд гашта як ним сол пас, як ним сол баъд мо шинос шудем. баъд аз тавршавиш мерем, усто нест. занг мезанам, мегӯм усто ма ба сари доира гирифта бурдам дар кора. ҳозир ма духтарма фармон метод, мебурора доирата метиҳад. амрӯз баъд ишқи аввал дар чеҳра гирифтор шуд. баъд рафиқома мегуфтам е тавлак дате устои зур аста, пӯскашӣ мебарам, сабаб кати бо рафиқома тавлакашонро мебурду, пӯст мекашидам. инак 12 сол аст ки ҷамшеду амина бо ҳам зиндагӣ доранд. онҳо оилаи ҳунарманду эҷодкор бунёд карданд. 4 фарзанд Ёқубҷон Ёсинҷон дар мактабинтерати махсуси ба номи Миратулло Атоев мехонанд. Ёсамини 6 сола шомили ансамбли рақси шукуфаҳои пойтахт асту Ситоиши 2 сола ёвари модар. таварам бо ҳамроҳи ман кор мекунад, ёрдам мекунад. ваям устоам, устои навзан, ҳам доирачиан, ҳам мутрибан, ҳам доирасоз. доира месозанд, таблак месозанд, фарзандон месозанд. бачаи калони дар синфи 4 мехонад, бачаи диюмгим дар синфи диюм. чӣ коре ки мо дар хурдсолӣ мекардем, ҳамино мекунам ҳозир.
ситоиши 2 сола доира месозад. Доирачаи майдара ҳамо ороишаш ситоиш месозад. дар хун ҳаст ки хеле ки мегӯянд ки дар хун аст, ама хунакӣ маълум шуд ки ами фарзанди калони майдаки ҳофизӣ мекард, ами овозаш садои вай дошт, форам дошт. гуфтам то аниқ ҳофиз мешавад. баъд бо дуюм писарамо ки хай ман худам шахсан мехостам ки ами касби як касби нағораҳо мегӯянд, созҳои нағораҳо ки яъне бо забони урусӣ удар не установка. ай вақташ орзу доштам ки як фарзанди ман ами барабаншик шавад. хайра мебинем ки духтарчам ки дар маҳфили рақс камкам рақс беомӯзад. вақте ки хурдсол будем бисёртар нисбат ба ҳозира, яъне дар аввал бисёртар ба бозиҳои кӯдакона машғул будам. вақте ки аввалин дараҷа ба ин кор машғул шудам, аввал ба ман душвор афтод ва баъдан вақте ки тӯли 1 моҳ ёки 2 моҳ ба ин кор машғул шудам, дигар ҳавасмандии ман ба ин касб яъне сар зад ва дигар ҳарчанд ки хурдсолам будам, аммо ин касбамро тарк карда наметавонистам ва оҳиста оҳиста пешравиҳоро ба худам дониста. истеҳсоли ҳамин асбобое ки мебарорем, доирау тавлаку мисол боз дигар асбобҳо зиёдтар бароянда ба мардум хизмат кунем. асбобҳои мебаровардаги моро дар бозорҳо ба савдо мемонем, мардум мехаранд. як вақти мисол моро фармон метиҳанд ки мода 50 дона срочно 50 дона доира дар кор мешавад. ҳамин ҳолатҳо мумкин ки аз хӯрок пазӣ қафо монад, мисол аз кори хона қафо монад. хеле ҳодисао додагӣ аст. пас аз ин дилбастагӣ аён гардид ки ин оилаи хушбахт солиёни зиёд ҳаётро ба доирасозӣ бахшидаанд. асбобҳои сохтаашон 10 солаҳо базму хурсандии мардумро шукӯҳ мебахшанд. ҳар як доираи сохтаи онҳо дар ҳаҷму андоза ва зебогӣ аз якдигар фарқ мекард. ҳамсоя доим мегӯянд ки доим хонаи шумо да хурсандия, овози дафу доира, овози шеъру суруд. писарам хати дадаш тамрин мекунанд ҳар шаб дарсошона. овозхонишонам дадаш камтар аҳамият мета. доира менавоза, баъд бачак писари калоним сурудошта такрор мекуна. саҳар ки шаб ҳамсоя омада мегӯянд ки имшаб чӣ гап шуд ки байд овози айхонатон овози байд бо ягон дени рождения доштем, маърака доштем. ман мегӯям не, мо камтар хати бачам кор кардем. тарзи сохтани доира аз 9 ёки ин ки 10 қисм иборат мебошад. аввалин дараҷа тарзи печондани доира ки бояд хеле ки реша мегӯянд, бояд решаи мустаҳкам бошад. ҳамин хел доира ба худаш нозукиҳои зиёд дорад. агар бепарво ё ин ки савристимавор кор кунӣ, дар аввал не, балки дар охир метавонад доира ба ту ягон танқисӣ кашӣ аз сохтани доира. барои ҳамин аввал бояд диққати ҷиддӣ кунӣ, баъдан доираро сохтанашро шурӯъ намоӣ. қисми асосии ин печонда мебошад ки решаи доира ба ҳисоб меравад, ки пеш аз ин ки аллакай ин сеюм ё ин ки чорум қисми доира мебошад ки ба ин дараҷа расидааст. вақте ки доираро ма мепечонем, ширеш он мустаҳкам бошад ки бояд доираи мо мустаҳкам афтад ва дар қисмҳои болояш яъне шикаста наравад. аввалин дараҷа яъне печондани доира ва баъдан дигар корҳояш яъне мушкил нест, осон аст. ва инро донистан зарур аст ки ҳарчанд вақте ки мо доираро месозем ба ин дараҷа меорем, яъне қисми нуҳумаш меорем, яъне пеш аз пӯст кашидан, ин осон аст. агар ҳатто то 100 доира ёки то 200 доира мо сохта бароем, агар пӯст надошта бошем ёки ба пӯсти мо мушкилӣ кашем, ин корҳои мо ҳеҷ аст, чунки бидуни пӯст мо ин корҳоро карда наметавонем. бисёртар ба доираи калон ба доираи калон бисёр харидор аст ки ӯ аз сабабе ки занона мегӯем, занако барои маъракаҳое ки худшон байни худшон мешинанд, чӣ мекунанд, сурудсароӣ мекунанд, ҳамин доираро баъд бисёртар ҳамин доираро бай мехаранд. ҳамин доираи хурдора барои нав ёдгирӣ ки ҳавасманд аст. майдача доирача ман ҳавасмандам. хеле доираро ранги бозича борем.
аз ҳамин чиз сар мешавад. Илҳоми ҳар як навора аст. баъд оянда мумкин доирачӣ шавад. вақти доирачӣ шуд баъд доираи калон мехад. доира ҳафт намуд доира дорем. кӯдакона дорем, бо камтар аз кӯдаки калонтар дорем, бо духтари калонтарак дорем, ба ансамблҳои рақси наврасон занона дорем, доираи помирӣ дорем. доираи калонтарини падарам 1 метра будан дар театри лухтак, театри лоти дастрас кардагианаи падари ман. доираи калон барои навохта намешавад, мешавад навохта. доирае ки навсохтан, доираи нав сохтан барои музей навохта намешавад, барои вазнаш 50 кило намешавад. доираи мо доираи калонтарин ки сохтем 1.5-2 кило вазн дорад. ҷамшед ҳунари доирасозиро аз Амина омӯхтааст ва сифати доираҳои сохтаи ӯро аввал ҳамсараш Ҷамшед месанҷад. вақте ки як чиза меомӯзӣ во ҳаракат мекунӣ ки ҳамун сохти ҳамура биомӯзӣ. баъд рафтем ҷиддӣ то бинед ки то чӯба чӣ хел қатъ мекунам, то чӣ хел иро метарошанам, корҳои дастиву пӯставаму пӯста чӣ хел тоза мекунам. ҳамаша хусурум омӯхтам дар давоми зиндагӣ. хаяк заҳмати бисёр аст, ки касаба шудагием. мо инак чанд сари сол кардем, уже 40 сол мешавад ман ҳамин корам мекунам. хай фарзандом ҳам қатим калон шудагианд, дидагианд, кардагианд, ва ҳам устор шудагианд. уже аз кор мо 1000 марта шукрона розием. розӣ ки мисол хай дигар касаба нест, кормонам ҳамира мекунем, мефурӯшем, рӯз мегзаронем, зиндагӣ мекунем. солҳои пеш мо дар шаҳри Кӯлоб зиндагӣ мекардем. падари ман доира мекардан, амаким хатиб. хай мо чанд сол боз ки шаид 20 сол мешад дошам биомадагӣ. 20 сола ки мо ҳамин кора мекунем, ҳамин ҳунара мекунем. хай то ҳозира ҳунара пеш мебарем, доирасозира. хай соли рушди сайёҳӣ шид, ҳунарҳои мардумӣ баъд бо камтар ҳамин чизи мо баланд шид. ҳунарҳои мардумиро дастгириш бо дигар шид камтар. чанд виставкаҳое мерем, ҳунарҳои мардумӣ виставка мерем, мегӯям ки ягон бинавоз. баъд занам худшам шикоят мекард ки ба ман тарзи навохтанро бомӯз. метавонам навохта, метавонам тарзи занона шавад. сайри гули лола иштирок кардем. дар онҷа мара сипоснома ҳадя кардан додан барои ҷои аввал гирифтан, беҳтарин бонуи ҳунарманди сол барои доирасозӣ ҷои аввал додан. бо дар ҳукумати ноҳияи Фирдавсӣ мо ҳамчун ҳунарманд азоштик. ҷамшед коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобоқул ва донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзодаро бо ихтисоси доира хатм намудааст. айни замон ӯ дар муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе ба кӯдакон ҳунари доиранавозиро меомӯзонад. касабаи падарам худшонам ки доиранавоз ҳастам. касабаи падар аз хурдсолӣ, яъне аз 5 солагӣ. падарам худаш мактаби мусиқии шаҳри Бохтар, Қуронтепаи пештар аз нав Бохтар шид. онҷа муаллим кор мекардам, катишон мебудам, онҷа сабаб шид омӯхтем. касби падарӣ. ба падарам ки аз даст мебиярам доиранавозӣ. баъд аз синфи нӯ ба коллеҷи Аҳмад Бобоқул, коллеҷи санъат Аҳмад Бобоқул онҷа дохил кардам. баъд аз хатм онҷа ба донишчии институти санъат Мирзо Турсунзода 5 сол онҷа хондем. 5 курсимона агар фаромӯш накунам, 5 курси баъд моро аз институти санъат кӯчондан, курсҳои болоӣ, фақат курсҳои болоӣ кӯчондан ба консерваторияи миллии Тоҷикистон. тӯли 1 сол аст ки ҳозир дар муассисаи маркази кӯдакон ва наврасон шаҳри Душанбе ҳамчун роҳбари маҳфили асбобҳои зарбӣ, нағора муаллимӣ кор мекунам. шахсият ба худаш бояд як касбро интихоб намояд. ман бидуни хондан ин касбро интихоб кардам ва мехоҳам ки дар оянда ҳамчун як навозанда барои
یعنی آموختن این کسب میتوانم که با دانشگاه صنعت یا که با دیگر دانشگاه ملی یعنی داخل شده کسب خودم را دوچند نمایم، یعنی مستحکم کرده هم ساخته توانم و هم نواخته توانم. наврас ро аз аввал меомӯзонем. ин доира нота дорад ба худаш, нотое ки садои нота, яъне бумба, дасти чап, ин чиза меомӯзӣ. баъд асос машқ бисёр дорад, машқи бисёр дорад. ба камиш дар як рӯз ним соат, як соат ҳар яки асбоба машқ кардан дорад, мисли варзиш. машқҳои худшо дорад, нотаҳои худшо дорад. машқи як аст, бу машқҳои аст ду аз машқҳо вобаста. машқ мекунам, баъд ёд ки гирифтам, баъд дар суруд, баъд ҳамун ҷои худша, яъне пауза мегӯянд. пауза навози худша дорад. оилаи онҳо дар як сол ба ҳисоби миёна аз 4 то 5 ҳазор дона доираву таблак месозанд. арзиши доираҳо ки онҳо як лух савдо мекунанд вобаста ба ҳаҷми он аз 35 то 150 сомонӣ ва таблакҳо аз 10 то 85 сомонӣ мебошанд. навбатӣ аст ин кор. навбатӣ вақте ки чӯба каҷ мекунем, тайёр мекунем, ман ки метарошам бо хусу ё ки ман ё хусурам метарошем, тайёр мекунем, ҳамин омада ки шуд, оилам баъд ба ҳуҷум медарад. баъд яъне ки ранг мекунад, ҳалқоша медорад, ба пӯст мекашад, пӯста тайёр мекунад. баъд вай вобастаи дар як рӯз чандта доира сос мешавад, вай вобаста пӯст мекунад. пӯст чанд доира ки тиҳад, ҳамун замон, ҳамун дақиқа дар тӯли як соат агар бигзор 4 ё 5 пӯст дошта бошад, вай вақте ки мебурем, пӯстро мебурем, ҳамун чанд доира ки тиҳад, ай хел дар як рӯз ба ками 15-20 дона доира тайёр шуда мумкин аст. ман агар хостам ки доира созам, ами як рӯзда 10 дона доира месозам, фақат ки пӯст бепӯст. 10 дона доира то пӯст омада шудаша ҳамаша тайёр мекунам. айнол 10 дона доира месозам. таблакам 10 дона 15 дона таблака хай да як рӯз не, да як соат мумкин буд кунем. ман ози шогирд устод падарам аст. ози мероси падар дар оянда аз фарзандо меган. хай мо ҳам доира месозем, ҳам ба падар ёрдам мекунем, ҳам ба химон доира месозем, ҳама кора химон мекунем, падара ёрдам мекунем, кор мекунем. вақте ки мо кор ва фаъолият мекунем, ин хоҳаромон дида мебаранд, аллакай омӯхта истодаанд. чунин ки шумо дида истодаед, пеш аз ман ин корро тамом кардед. яъне инам чӣ хеле ки шумо мебинед, вақте ки инҳоро дохилин мегардонад, баъд аз ин ҳарчанд ки кӯдак аст наметавонад, аммо ман инҳоро нишон дода бароям мебор. вақте ки медорем инҳоро аввалин дараҷа бояд мо яъне андозаашро муайян намоем. баъдан инро тарафи пеш каҷ намоем. вақте ки вақти навохтан дигар ин афтида наметавонад, яъне мустаҳкам меистад. падар ӯро аз содиқтарин шогирдони касбу кори худ медонад, зеро аз байни фарзандон ҳатто писарон Амина ба ин ҳунар меҳр басту новобаста ба заҳматҳои зиёд дар паҳлӯи падари ҳунармандаш истодагарӣ кард. мегӯяд доирасозӣ хеле нозуку заҳматталаб аст ва пуртоқатиро низ талаб мекунад. мо дар ҳамин ҷашни истиқлолияти соли гузашта, соли равон, соли гузашта 100 дона доира фармоиш гирифтем дар тӯли 3 рӯз бо ҳамроҳи падарам, бародарам, ҷиянам Дарёҷон. ҳамин доираро вай кардем, сохтем, додем. ҳамин наврӯзи ҳамин солада 600 дона доира мо фармоиш доштем. инорам не ба хубӣ кормона ба анҷом расондем. 300 дона таблак. дар доираҳо ягон касоли мора нагуфтааст хай ки доиротон айб дорад. сифати доираҳомо нағзе хеле кам аст, хеле сабабо кам аст ки мисол мутриби боша ки дар сохтмоншам бошад. сохтмонша наме фақат навохтанша медонам, аз сохтмонша намедонам. шукрона аз Аллоҳ мекунем ки хай ҳамин сабаб дар тақдири мо буда ки то сохтша омӯхтем. чира бефаҳмӣ
нағзбини касаба то ҳами дараҷа расон ки то ҳами сохтша мора расон ки дар сохтшам фаҳмидем ба чӣ сохта мешавад, чӣ хел сохта мешавад, чӣ хел навохта мешавад. тавре амина иброз дошт сохтани як доира вақти зиёдро намегирад. Аз васлу насб то хушк кардани пӯсти як доира вобаста ба ҳаҷм аст аз 2 то 3 соат вақт меравад, вале барои тайёр кардани даста, ҳалқаҳо ва коркарди пӯст рӯзҳо масраф мешавад. дар як рӯз то 10 дона доираву таблакро васлу насб мекунанд. доираро асосӣ бояд ки пӯсти чӯби тут, чормағз, акатсия, дигар намуди чормағзо, бед, чӯи бед, ҳами бояд боша доира бо хубтар меояд. хай мо ки таҷҳизодаи вая надорем мози сохтанша, ҳамаи ҳами дасти вая бисёршон ба асбоб мешаванд, ба чизои асбобое ки бояд ки чон тайёр кунанд, ба кӯмаки мо асбобам кӯмак кунанд. Не ки мо хидмон ира дасти хидмон месозем, фанер қатӣ мекунем доирара. пеш вақт пластмасси завод буд, ай пластмас истифода мебудем, мехардем пластмасси завод, чанд намуд доира дар ҳамин Душанбе. озир нест. ин қолаби доирара падарам аз фикру андешаи худаш ихтиёр карда. тарзи сохтани доира аз 9 ё ки ин ки 10 қисм иборат мебошад. аввалин дараҷа тарзи печондани доира ки бояд чӣ хеле ки реша мегӯянд, бояд решаи мустаҳкам бошад. ҳамин хел доираам ба худаш нозикиҳои зиёд дорад. агар бепарво ё ин ки савростимавор кор кунӣ, дар аввал не, балки дар охир метавонад доира ба ту ягон танқиси каши аз сохтани доира. барои ҳамин аввал бояд диққати ҷиддӣ кунӣ, баъдан доираро сохтанашро шурӯъ намоӣ. қисми асосии ин печонда мебошад ки решаи доира ба ҳисоб меравад, ки пеш аз ин ки аллакай ин сеюм ё ин ки чорум қисми доира мебошад ки ба ин дараҷа расидааст. вақте ки доираро мо мепечонем, ширеш он мустаҳкам бошад ки бояд доираи мо мустаҳкам афтад ва дар қисмҳои болояш яъне шикаста наравад. аввалин дараҷа яъне печондани доира ва баъдан дигар корҳояш яъне мушкил нест, осон аст. ва инро донистан зарур аст ки ҳарчанд вақте ки мо доираро месозем ба ин дараҷа меорем, яъне қисми нуҳумаш меорем, яъне пеш аз пӯст кашидан, ин осон аст. агар ҳатто то 100 доира ё ки то 200 доира мо сохта бароем, агар пӯст надошта бошем ё ки ба пӯсти мо мушкилӣ кашем, ин корҳои мо ҳеҷ аст, чунки бидуни пӯст мо ин корҳоро карда наметавонем. аз ҳунари худам бисёр ҳам розӣ ҳастам ки дар мобайни 4 писар, яъне 2 писар ҳунарманд шудем. касби падар, асос касби падари худам интихоб кардам. аз бародари хурдсолам ки дар асбобҳои нафасӣ, яъне саксофон, ӯам санъаткор аст. 2 нафар аз мо розӣ ҳастем аз касби падар омӯхтан. бо ина тақдирам мебинем ки оилам, ҳамсарам, яъне духтари устои доира. фарқияти дигари офаридаҳояшон ин буд ки онҳо барои мардон аз пӯсти гов доираву таблак месозанд ва барои занҳо аз пӯсти буз. мегӯяд шилшилаҳои доираи занонаро аз сими алюминии худамон месозем. барои ҳалқаҳои доираи мардона ки аз симҳои оҳанӣ, ғафсо вазнинтар омода мешавад, аз хизмати дигарон истифода мекунем. доираи мардона бояд ғафс боша. доираи занона тунук, борик. баъд овози доираи мардона, пӯсти гов овози садои ғафс дорад. туёнада анам мешад. пӯсти биз овози ҷерингастӣ дорад. садош нағзай. пӯсти гов ҳам садош нағзай, занон сафарош намеран, вай мардум меран. вақте ки вай ноҷур мешавад, махсус асбоби вай аппарати доираро ҷур мекардагӣ доранд. ҳамин хотир мардона занона ҳамин чизо мефаҳмад. профессионализм аз вазни доира, яъне ки сабук барои занако ки вазнбинӣ накунанд, профессионализм ин шакл аст. занона сабук я занона баъд занако менавозанд. садош форам аст.
дар профессионализм ана пустои гов ки садош хеле форми профессионалӣ дорад ба тарзи ҳамин ҷури ансамбл ҳамин садоҳо гирифта мешавад. пӯстҳо аз пӯсти гов, тайлоқ, гусола, аз пӯсти буз. хоб дойрои занона ҳастанд, аз пӯсти буз мо месозем. дойрои мардонаш аз пӯсти мисол тайлоқ, гусала месозем. хай хоҳиш хеле бошад мисол мизоҷда. мардонам ҳам талабот аст, баъд кӯдакона бисёр талабот аст. ҳар намудаш калон майда ҳар намуд мешаванд. мо аморо тавир мекунем, мисол ин намудо мешаванд, мисол ин намудо мешаванд. боида майда мешаванд, калон мешаванд, ҳар намуд мешаванд. барои чӣ пӯстои гов ва пӯстои буз мегӯям? занако вақте надоранд ки ира гарм кунанд, ки садояш барояд. ин офтоб да меқапям хел 2 дақиқа пас худаш садо метиҳад. дами вай гармии хонам ҳами садои худшам тайёр мешавад. а профессионализм бояд ба он дараҷае бошад ки консертҳое ҳаст 3 дақиқа 4 дақиқа бояд ҳамун садои пӯсти гов вақте ки гарм мекунем қоқ мекунем бояд қапад. ҳамин тӯли 3-4 дақиқа консерт вобаста консерт чанд дақиқа аст. дар оркестрои миллӣ ки як шиштагӣ да аввали консерт то охири консерт мешинӣ бояд ҳамун садо вай шавад, қапида истад ҳамун садоро. барои ҳам пӯсти гов мекашанд, гов меқапад. ай пӯсти тунуки аст, барои ҳам тез мефарад садош. қоқ мекунӣ бо мефурад, бо офтоб да меқапад бо гах қоқ мешавад. чанд соате ки меҳмони ин хонаводаи ҳунарманд будем ба хубӣ эҳсос гардид ки ҳама мисли аъзои як оила баробару бародаранд ва ба ояндаи неки ҳунарашон боварӣ доранд ки соли рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои тақвияти ҳунари онҳо низ шароити мусоид фароҳам меорад.